рости гап и ба фикрам ки кадоме ҳаста духтара а бача и хел на менависам ба фикрам чи кадоме ҳаста ки духтар хай чи хел бигам ки рӯи ман хеле хушрӯй мисол гап ана ҳусни худодод ана бачаи хеле хушрӯем охи бораи ҳамин қавм хеле айқафон медаванд дар ҳамин инстаграм хай ҳамин духтаро чи хеле медаванд исусу мегам ман номер занг мега исусу хай чақчақ мекунам хай чи хеле нависта ки сард ранги баҷилай аки ин мега ки сард мега ранги дар назар дора гӯшта дар як моҳ як бор мехӯр мега ё ки мега ҳар рӯз мехӯри мега бисёр тара Муҳиддин додар як кас нависта ки не ки қанта бизан на ақл дорӣ на тамиз одамам ҳамин қад тупой мешидай пешравӣ тида ихе кадаю ихе сета мондай хай ба фикрам ки фаҳмиден ана фақат пешравӣ тида мега дидӣ мухлисан ҳамаш